салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархурд ТВ. рӯзи ҳар шумо бахайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯзаи мо боз як ремонти нав, яъне гилпартҳои бо узорни валик бародарон, ҳозир дар ёвон қарор дорем. Рост камтар хира омаде се камерамоно. худо хоҳад ҳамин хонара гил мепартоем. хона шпаклёвка задагии ина бародаро грунтовка таги филмсошам заҳаги бидай. иншаллоҳ гил мепартоем ба номери 22 свети сиёҳ хати бо далши навор мекунем, пешкаши шумо мегардонам, дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем. ина бародаро плони гилзаниро тамом кунем. лакшам задем ай болошак бо ранги сиёҳ, гили номери 22. дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем ва дар канал обуна мешем. рӯзка бегаҳ шидесай хона камта торикаи тарик камерамонам қигзала наёмадесай мавҷак додесай. ва фикрҳои ҳар як шуморо дар комментария интизорум.